дар ҳар давру замон сохти шаҳрсозӣ мутобиқ ба талаботи ҳамон вақт ва шумораи аҳолии шаҳр таҳризӣ ва сохта мешавад. биноҳои баландошёне ки имрӯз бунёд мегарданд дар асоси меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ барои 90 ё 100 сол пешбинӣ мешаванд. бо арзи сипосу адаб салом арз мекунем ҳаводорони телевизиони Тоҷикистон. ин дам пешниҳоди шумост барномаи меъмор. бунёдкорӣ ва созандагӣ дар тинату ниҳоди мардуми тоҷик аз аввал буду ҳасту идома дорад. сохтани шаҳрҳои зебову замонавӣ далели раднопазирест. ҳаёту зиндагии мардум ба сохтмон вобастагии зич дорад. ҳамин гуна зиёд шудани шумораи аҳолӣ масъулини соҳаи меъморӣ ва сохтмони мамлакатро вазифадор мекунад ки бунёди биноҳои баландошёнаро на танҳо дар шаҳрҳо, балки дар марказҳои ноҳияҳо низ ба назар гиранд. мо на ин ки аҳолиро ҳамаша ба шаҳр оварда метунем, мо метунем ки деҳотро ба шаҳрҳо табдил диҳем. сабаби асосии ин тараққӣ ва афзоиши аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. як сабаб, дигар сабабш ин ки тақрибан 73% аҳолии ҷумҳурии мо дар деҳот зиндагонӣ мекунад. бинобар ин бисёр иқдоми хуб аст, саривақтӣ аст ки дар деҳот ҷойҳо сохтани биноҳои бисёр ошёна ва баландошёна, мисол вақте ки мо бинои бисёр ошёна баландошёна месозем, албатта дигар намуди биноҳои ҷамъиятӣ барои хизматрасонӣ ба ин биноҳо бояд сохта шавад. масалан масои таҳсилоти миёна, масои томактабӣ ва дигар биноҳое ки умуман ба ин намуди биноҳо ҳамчун бинои ёрасон хизмат мерасонанд. донистан лозим аст ки сиёсати шаҳрсозии замон тақозо менамояд ки бояд хурдтарин ҷузъиёти шаҳрсозиро меъморону бинокорон ба инобат гиранд, то он аз ҳар тараф барои мардум дастрас ва бароҳат бошад. дар ҳақиқат масъалаи бунёди биноҳои баландошона яке аз масъалаҳои мубрами санъати шаҳрсозии имрӯза ба ҳисоб меравад, чунки на танҳо аз нуқтаи назари тахассусӣ, балки аз нуқтаи назари иҷтимоӣ ҳам имрӯз ин масъалаи аввалин дараҷа ва ниҳоят зарур ҳисобида шудааст. барои бунёди биноҳои баландошона ва умуман рушду равнақ додани соҳаи шаҳрсозиву меъморӣ пеш аз ҳама омода сохтани кадрҳои баландихтисос аввалин дараҷа ба ҳисоб меравад. аз ин лиҳоз дар факултети сохтмон ва меъмории донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Сайфиддин Ҷосимӣ зиёда аз 10 ихтисосе ҳастанд ки бевосита барои омодасозии кадрҳои баландихтисоси соҳаи сохтмону меъморӣ ва шаҳрсозӣ равона карда шудаанд. яке аз омилҳои асосии рушду ривоҷ ёфтани ин соҳа, яъне ки соҳаи сохтмони биноҳои баландошона истиқоматӣ, ин омили демографӣ ба ҳисоб меравад, чунки пӯшида нест ки аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо як сурати муайяне рушд карда истодааст, яъне ки аҳолӣ зиёд мешавад ва бояд қайд намоем ки дар ҷумҳурӣ заминҳои ки барои сохтмон коршоима аст ниҳоят кам аст. ҳамагӣ аз ҳаҷми умумии заминҳо ҳамагӣ 7% ҳамвориҳоро ташкил медиҳанд ки дар онҳо як қатор омилҳои мураккабкунандаи сохтмони вуҷуд дорад. аз ҷумла хокҳои фурӯнишин, зилзилакӯи баланд, иқлими гарми шароити Тоҷикистон ва ҳоказо. аз ҳамин лиҳоз дар вақти сохтмон таҳияи лоиҳаҳои нақшаҳои генералии шаҳру ноҳияҳо бояд ҳамаи ҳамин омилҳо ба назар гирифта шаванд. бояд қайд намоем ки рушди соҳаи шаҳрсозӣ аз рӯи қонуниятҳои худ амалӣ карда мешавад ва ҳар як шаҳр, ҳар як ноҳияе ки ба нақша гирифта мешавад ва дар асоси нақшаи генералӣ сохта мешавад, бунёд карда мешавад, як муҳлати муайяни хизмат дорад ва ҳар як бинои алоҳида низ новобаста аз таъиноти вазифагиаш ва вобаста аз мавқеъи ҷойгиршавиаш як муҳлати муайяни хизмат дорад. ёдовар мешавем ки релефи Тоҷикистон мураккаб буда 93%-ро кӯҳсор ва 7% онро ҳамворӣ ташкил медиҳад. гарчанде фисади асосии ҷуғрофияи мамлакатро кӯҳсор ташкил мекунад, вале фарқи ҷуғрофӣ на танҳо дар вилоятҳо, балки байни ҳар як шаҳру ноҳия дида мешавад. яке аз проблемаҳои асосии ин сохтмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин релефи мураккаб мебошад.
барои он ки минтақаи ҷумҳурии тоҷикистон минтақаи кӯҳсор мебошад, мо бояд аз минтақаҳое ки даште ки дорем барои сохтмон ин ҳам камтар мондааст ва мо аз ин истифода бурда дар релефи мураккаб яъне кӯҳсор сохтани биноҳои баландошиёна ва дигар намуди биноҳои истиқоматиро бояд ба нақша гирем. Шаҳрсозиро ба се минтақа ҷудо мекунам: минтақаи марказӣ, минтақаи мобайнӣ ва минтақаи канорӣ. Минтақаи асосие ки ҳама он чизое ки дар шаҳр ва ҳукумати шаҳр ҷойгир мешавад, ин дар минтақаи марказӣ, яъне ки зичии аҳолии онҷо бисёртар аз минтақаи дуюм бошад, минтақаи мобайнӣ мебошад. дар ин ҷо зичии аҳолӣ камтар аз зичии мобайнӣ мебошад ва минтақаи канорӣ бошад, ин аз ин ҳам камтар мебошад зичии. ҳамворӣ, ноҳамворӣ ё ба истилоҳ релеф тақозо менамояд ки ҳар як бинои сохташаванда бояд ба мавқеи ҷуғрофӣ мутобиқу мувофиқ гардонида шавад. таълимдиҳандагони ин соҳа чунин назар доранд. тибқи меъёри қоидаҳои шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон 2301/2018 иқлимшиносии сохтмонӣ ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистонро ба 6 зерноҳияи иқлимӣ тақсим менамоянд. агар ки гирем мисол ноҳияи иқлимии 4 гирем, ноҳияи иқлимии 4 ин дар навбати худ ба ду зерноҳияи иқлимӣ. ин як зерноҳияи иқлимии 4А ва зерноҳияи иқлимии 4Г. мисол зерноҳияи иқлимии 4А шаҳри Бохтар аст. зерноҳияи иқлимии 4Г гирем, шаҳри Душанбе аст. дар ҳамин мисол зерноҳияи иқлимии 1Б ноҳияи Мурғоб аст ки хеле шароити вазнини иқлимӣ дорад. албатта ин масъалаҳо дар меъёрҳо дида шуданд. вақте ки мо лоиҳакашӣ мекунем, мисол барои ноҳияи Мурғоб албатта бо назардошти шароити хоси табиию иқлимӣ, ё ин ки барои шаҳри Хорух бошад, ноҳияи иқлимии 1Б аст ки бо назардошти шароити табиию иқлимӣ. дар баробари шароити табиию иқлимӣ мо инчунин ҳамин ҳудуди ҷумҳурии мо пурра минтақаи сейсмикӣ, минтақае аст ки заминҷунбӣ дорад. албатта мо бояд ба инобат гирем, яъне ки шароити яъне коэффициенти эътиборнокии бинора, яъне ки бинои мо мустаҳкам бошад, устувор бошад. умуман дигар нишондиҳандаҳо ҳастанд. аз нигоҳи мисол хокҳои фурураванда дорем. тамоми нишондиҳандаҳоро мо бояд ба инобат гирем, баъд лоиҳакашӣ кунему, биноҳоро бисозем. дар сохтмони биноҳо асосан талаботҳои асосӣ мавҷуд аст ки онҳо яке аз онҳо талаботи функсионалӣ, яъне ҳар як бино бояд аз рӯи функсияи худ амал намояд. дигар талабот бошад, талаботи техникӣ мебошад ки бино бояд устувор, мустаҳкам ва дарозмуддат барои ҳамаи шароитҳо бояд мустаҳкам бошад. бехатарии шаҳрвандоне ки дар он бино истиқомат мекунанд бояд таъмин намояд кафолати сатҳои ҷадият. ва боз талаботи дигар самаранокии иқтисодӣ мебошад ки бино ҳар чиз чинан бошад, ҳам бемории зебо дошта бошад, ҳам бояд аз самари иқтисодӣ аз сарфкорона маблағҳои кам бино шавад. ва яке аз талаботҳои дигар ин талаботи меъморӣ мебошад ки бино аз рӯи намуди беруна бояд барои тамоми шаҳрвандон диққатҷалбкунанда ва аз рӯи меъморӣ зебо ва шинан бошад. ва дар баробари ин ҳамаи унсурҳои миллии санъати меъмориро ба инобат гирифта шавад. яъне маълум мешавад ки меъморону бинокорон пеш аз шурӯъ намудан ба лоиҳаи бино, иқлим, тағйирёбии боду ҳаво, ҳарорат ва дигар меъёрҳоро хуб омӯзанду аз бар намоянд. тамоми фаъолияти меъмории шаҳрсозӣ дар асоси кодекси шаҳрсозӣ ва меъёр қоидаҳои шаҳрсозӣ ва сохтмонӣ амалӣ карда мешавад. вобаста ба таъинот, яъне ки дар санъати меъморӣ таъинот аввалин дараҷа ҳисобида мешавад ва муҳлати хизмати биноҳои истиқоматӣ, биноҳои маъмурӣ, биноҳои ҷамъиятӣ ва саноатӣ низ вобаста ба таъиноти он муайян карда мешавад. яъне ки дар вақти сохтмон биноҳое ки баландии онҳо аз 5-6 ошона зиёд аст, яъне ки ба гурӯҳи биноҳои бисёр ошона лакай шомил мегарданд, муҳлати хизмати онҳо на кам аз 75 сол бояд бошад. биноҳое ки баландии онҳо аз 10 ошона зиёд аст, яъне ки ба ин тибқи таснифоте ки дар муқаррароти кодекси шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон ва меъёрҳои шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон омадааст, биноҳо аз рӯи ошёнокӣ ба гурӯҳҳои зерин ҷудо мешаванд. пеш аз ҳама биноҳои кам ошона, баъдан биноҳои шумораи ошонашон миёна то 5 ошона ва баъдан аз 6 то 9 ошона ин биноҳои бисёр ошона ва ниҳоят биноҳое ки баландиашон аз 10 ошона зиёд аст ба гурӯҳи биноҳои
баландошона ҷудо карда мешаванд ва вобаста ба ҳамин ҳаҷму вобаста ба таъйиноташон муҳлати хизмати биноҳо вобаста ба истифодаи маводу маҳсулоти сохтмоние ки дар бунёди биноҳо истифода мешавад аз ҳамин нуқтаи назар яъне ки муҳлати хизмати бино муайян карда мешавад. дар замони муосир бояд бештар биноҳои серошона ва типи нав лоякашӣ ва сохтмон карда шавад. инчунин пеш аз ҳама дар он таъйинотҳои функсионалӣ яъне дастрас будани биноҳоро мо бояд ба назар гирифта лоякашӣ намоем ҳам барои инсонҳои комили солим ва инчунин шахсоне ки имконияти маҳдуд доранд пешбинӣ карда шавад. ҳангоми сохтмон ва таҳияи лоиҳаи биноҳо ҳам дар шароити шаҳрӣ ҳам дар шароити кӯҳсор дастрасӣ таъйиноти иқтисодӣ инчунин баъзе чорабиниҳое гузаронида шавад ки бештар самаранокӣ таъйин карда шавад дар лоиҳа ва сохтмони бино. яке аз ҷиҳатҳои мусбати сохтани биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ дар маркази шаҳру ноҳияҳо дар он аст ки замин сарфакорона истифода шавад. дар як масоҳати хурд метавон шумораи зиёди аҳолиро ҷойгир намуд, яъне ба ин восита ба заминҳои корам таъсире нахоҳад расид. як ҷумлаеро аз забони меъморон ва таҷрибадорони соҳа зикр менамоем ки биноҳои сохташаванда бояд дар ҷойҳое сохта шаванд ки ҷои замини киштро ишғол накунанд. албатта дар ҷое ки аҳолинишин ҳастанд тибқи омӯзиш тибқи талаботҳои меъёрӣ мо дар тамоми нуқтаҳои ҳудуди ҷумҳури Тоҷикистон бино сохта метавонем, ҳисобҳо мегзаронем, тибқи ҳисобҳо мутобиқ мувофиқ ба ҳамон минтақа месозем. мисол агар гирем вилояти Хатлона хеле зимистони кӯтоҳ дорад, рӯзҳои ками зимистон аст дар вилояти Хатлон, лекин агар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон гирем тибқи меъёрҳои амалкунанда мисол ноҳияи Мурғоб 276 шабонарӯзе дорад ки дар онҷа ҳарорати ҳаво аз 8 градус пасттар аст. ин дар ҳисоби шабонарӯзҳои зимистон ҳисоб мешавад тибқи меъёрҳои сохтмонӣ. агар шаҳри Форуға гирем ин ба 160-170 шабонарӯз баробар аст. албатта вақте ки мо интихоб мекунем конструксияро мисол аз нигоҳи сарфаҷӯӣ самаранокии энергия аз нигоҳи гармоҳофизӣ биноҳо албатта мо метавонем ки ҳисобҳо гузаронем тибқи анамун шароите ки дар онҷа аст мо метавонем ки конструксияи биноро интихоб кунем ва биноро созем. барои рафъи мушкилии шабакаҳои таъминоти муҳандисию техникӣ дар биноҳои баландошёне ки дар марказҳои шаҳру ноҳияҳо сохта мешавад бояд чӣ корҳоро ба анҷом расонед? барои дастрасӣ ба оби нӯшокӣ инчунин оби тозае ки ҳама рӯза мо мавриди истифода қарор медиҳем бештар каналу ҷӯйборҳои замонавӣ сохта мешаванд. инчунин барои таъмини биноҳои баландошонае ки бо оби нӯшокӣ аз технологияи муосир аз насосҳо ва якчанд дастгоҳҳои муосире ки имрӯз мавриди истифода қарор доранд мо бояд бештар пешбинӣ кунем дар биноҳоямон ҷиҳати таъмини оби нӯшокӣ ҳам дар ошонаҳои поёнӣ ва ҳам дар ошонаҳои баланде ки дар бештари ҳолатҳо дастрасии оби нӯшокӣ дар он ошонаҳои баланд мушкилӣ эҷод мекунанд. ин мушкилиро айни замон бартараф карда истоданд. бо пешравии замона сохтмони шаҳрҳои муосир барои мо зарур аст ки мо бояд шурӯъ намоем ба сохтмони биноҳои баландошона. вақте ки дар таҳияи ягон бино ё ин ки иншооти баланд мо шурӯъ менамоем бояд аввалан ба шароитҳои хоси ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон мо риоя намоем ки ин шароитҳои хоси ҷумҳурии Тоҷикистон ин якум иқлими гарм ки ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон иқлими гарм дорад. дуюм ин хокҳои фурунишин ҳастанд ки зиёда аз 70% ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ин хокҳои фурунишин ташкил метиҳанд ва дигараш бошад ин релефи мураккаб ва ҳар як сохтмончӣ ҳар як лоякаш дар раванди лоякашӣ анамин 4 шароити хосе ки ҳаст бояд ба инобат гирифта шавад ва риоя карда шавад. нуқтаи муҳим дар он аст ки ҳангоми лоиҳакашӣ зарур аст ки пеш аз ҳама сохтмони мактабҳо, боғчаҳои кӯдакон, марказҳои саломатӣ ва дигар инфрасохтори иҷтимоӣ ва коммуникатсионӣ ба нақша гирифта шавад. дар куҷо? ҳатман дар шаҳру ноҳияҳо ва деҳотҷойҳо.
масалан дар давоми 30 соли истиқлоли давлатӣ 3240 муассисаи нави таълимӣ барои 1 миллиону 400 ҳазор хонанда сохта ба истифода дода шуд. ҳоло шумораи умумии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии кишвар ба 2 миллиону 200 ҳазор нафар расидааст. нарасидани муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар баъзе шаҳру ноҳияҳо, хусусан деҳотҷойҳо эҳсос мешавад. бинобар ин бунёди муассисаҳои таълимӣ дар марказҳои шаҳру деҳот зарур шуморида мешавад. дар замони муосир бояд мо чунин лоиҳаҳоро пешниҳод намоем ки ба меёри қоидаҳои сохтмонии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба меёри қоидаҳои байналмилалии сохтмонӣ бояд ҷавобгӯ бошад. пеш аз ба лоиҳагирии ҳар як бино бояд дар наздикии бино муассисаҳои таҳсилоти миёнаи ва муассисаҳои томактабӣ ва инчунин дигар бинову иншоотҳо бояд ба нақша гирифта шаванд ва дар маркази ноҳияҳову шаҳрҳо бунёди биноҳои баландошона низ ба нақша гирифта шаванд. мо муҳандисони ҷавон бояд кӯшиш кунем ки барчи барои зудтар ва дастрас гардидани аҳолӣ ин хел ҷойҳоро дар тамоми гӯшаи канори ҷумҳуриямон пешбинӣ намоем. чӣ ки дар лоиҳа дида мебароем, ин лоиҳа маркази саломатии якошиёна ки воқеъ бояд дар ноҳияи дурдаст ва дар деҳотҷойҳо бояд пешбинӣ карда шаванд ва бояд дастрас ба мардум бошанд. шахсони имконияташон маҳдуд ба маъюбон бояд мо пандусҳо пешбинӣ кунем барои дастрас гардидани маъюбон ва барои пиронсолон, калонсолон бояд мо тамоми шароитҳоро муҳайё гардонем дар бунгоҳҳои саломатӣ. бинои худро ба вобаста аз зилзиланокияш лоиҳакашӣ менамоем ва дар минтақаҳои дигар бошад, ҳам аз ҷиҳати релефи маҳал ва ҳам аз ҷиҳати хокҳои ҳамон маҳал ки фурӯнишинанд ё ки хокҳои муҳкаму мустаҳкам ҳастанд, дар он ҷо лоиҳакашӣ менамоем ва обдуркунии маҳал низ дар ин ҷо ба инобат гирифта мешавад ки ҳамон маҳалҳое ки мо лоиҳакашӣ менамоем кӯшиш менамоем ки обдуркунии ҳамон маҳалро пурра ба инобат гирем, чунки зиёда аз 50% ҳамин лоиҳаи мо ба ин марбут аст. дар баробари оне ки фармоишгарон бештар ба сохтани биноҳои истиқоматии бисёр ошёнаву баландошёна таваҷҷӯҳ доранд, хуб мешуд ки назаре ба бунёди коргоҳу корхонаҳо намоянд, то мардум ба кор таъмин шаванду дар биноҳои баландошёна иқомат намоянд. дар баробари бунёд ва сохтани биноҳои бисёр баландошонаи истиқоматӣ хуб мешуд ки дар оянда соҳибкорҳо инчунин иқдоми пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурiyро муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро саноати кунонӣ бо суръати кишвар ва эълон гардидани солҳои рушди саноатро, яъне аз соли 2022 то 2026ро ҳамаҷониба дастгирӣ намуда баҳри бунёди коргоҳҳо ва корхонаҳои истеҳсолӣ умуман камари ҳиммат банданд. дар ин ҷо расидем ба фарҷоми барнома. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. хайр.